салом алейкум. علیکم السلام. алло салом алейкум бародар, хуб ҳастен, сӯз ҳастен? Салом ба мардуми Тоҷикистон. Баъд гуфтанӣ будам барои ҳамин хоҳараке ки кишта шид. Чандин хеле хоҳарро кишта шидагиянд. ёра мебаранд, ҳамаша мекишанд. ҳамун мочаш рост мега, охи ҳамин модар рост мега. То кая ки ҳамин хоҳарои моро баранд бикшанд, бародарои моро баранд зиндон кунанд. Бо ина як педики дига мебахшем, биромадай ай кулоб гап зестай номи кулобиё. Ту беақл ки ти хеле мебурӣ ай номи кулоб гап мезанӣ, ай номи ҷавонои кулоб. ҳеҷ вақти корта дофи дига такрор накӣ. Тра удофани гуфтемат ки каратани мегемат ки такрор накӣ корта. Ай номи ҷавонои кулоб ҳаргиз гап наза. Раҳмонов ай соли 90 кулобиёро бурд кишт, то ҳозира киштестайшон. Ҳамидеста як бор дига мебурӯя ку бо ҳамин барин ҳамин бародарода бо як кас дига мебурӯя, чеҳраи рӯйшод мебурӯя, гап мезананд, ҳама хидмо. Бира нумолак бидоз лаво тасрихӣ кафр бигардад душанбе. Тасиё. Тра Раҳмонов тарбият кагия там бира тарбия ҳамун қати бира олича хурда қати чи. Баъд бародарое ки ба забони ҳамун кӯчагӣ мегӯянд мо шери нарем. охи ҷотон дига шери нар бондай. хоҳаротона дар пеш чишмтон бурда зино када бурда 7-8 кас торбатор бурда партуфтестанд. куҷодай не мардуми Тоҷикистон дига кулоба шумо нигоҳ накунед. Фарзандои кулоба бурда киштанд. дига ягон ҳама каса бихезен. охи ҳамун шоир мега ки эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст, ҷабри ту аз он кашам ки рӯи ту накуст. Мардум гӯянд биҳишт хоҳӣ ё дӯст, эй бехабарон биҳишт бо дӯст накуст. охи бихезен ҳамин биҳишти хитона бисозен. як ҳамин ҳаром дар тори сартон то кая фан мекунад? 30 сола фантон киса свет надорем. группаи 24 виноватай. охи группаи 24 убили ки свет шумо дар дасти ёай. او چوچی که شمجا بود از برادر. тамоми проблема дар сари мардуме ки дар Россия дар муҳоҷират берун дар як давлатҳои дигар зиндагӣ доранд. Проблемаи Тоҷикистон меёра дар сари ё мезана. Мардуми Тоҷикистон шумо ҳарен гунген курен шумо намефаҳмед. аз барои савобе бихезен, ҳамин болои гӯтон бихезен. ҷирапай гудакотона бурда киштестан. имрӯз наму занака бурд духтарша киш пага хонаи та медорад, зан тай пеш чишма бебара. بله. то кая ки Раҳмонов бияд дар тори сари шумо шайтонӣ кунад 24 соат бо наи бачаи калагавси наркоман човард, бояд тайга калачаи дигаша туғрӣ када уша патяк бояд кистай хидишда ай димби хидиш. то кая я зод дабрен шумо хай берен дар ҳамун масҷидҳо ҳайкалша асос кунен, пешда саҷда кунен. охи ҳамин русиёиро нақапен мардуми Тоҷикистон. охи то кая ҳамун масҷид зеби масҷид надорен дига шумо нарен намоз нахонед. аяму муллотон аям то ҳамун майдат дига зеб надорен. охи хитона одам нашуморен. о чӣ одамгария? ин ҳамиҷоз як кас мебурад гап мезана бурда киштестане, шумо хито киштестане, пага фарзанди тра мия мекиша. млса кгб гаи нами кора ту дар сари як мардуми дига зулм кадеста фарзанди як кас дига. валлои қасам ту худат пага мерай нам кунҷи зиндонда мешинӣ. нами Раҳмонов имена тра мебара мешинона. сангак овард дар сари вазифа шинондиш. авлоди сангак имрӯз тирмада мурдан киштан ҳамаша. анами ту ранги наму сангак мешай. ҳеҷ вақт ира фаромӯш накӣ ки Раҳмонов очаи худишда нам фарзандои худишда намебахша. тра мебахша хиёла. тра бо мебара ба як гуноҳи дигар нахел мебара мешинонад. бихезен ира гум кунен, як давлати обод кунен ки мардум навхали ҳаққи худша хӯрдаву пӯшидаву ҳаққи худша гап зада битона. ҳамин гумраҳиро қабидан ба номи худо шайтониро қабидагия мардуми Тоҷикистон. шайтонира мо як вақт чӣ буд аи кӯча ба ӯ кӯчаро рафта наметонистем. меқабидан ту куҷо мераи ту ки дар кӯчаи мо омадай. о чӣ ба ки ҳамсоята мебаранд мекишанд судш мекунанд. ту ҳамсоята пиштиша намегирӣ ки пага хонаи ҳамун ту нонхӯрӣ мераи пага хонаи ҳамун ту мераи мешинӣ фарзанди ту ҷураи ҳамуай. русиёи наи мардуми худмонай.
ба худо қасам ами мардум агар бихеза 10 кас 20 кас 30 кас чине бихезед ба худо нами ягон коркато наметонанд ма боварӣ 100% дорам не ки мардум дами рида да боли гӯшиштага намехеза дига уҷам клешидагия и рамонофани то ва ёфтагия да 24 соат брома телевизор да калагавс хча ишон додестай ина гудакоту намекиша я бор брома да телевизор гуфт ки 6-7 духтара киштан нестай ма ами қадар ами нами 5 моҳ ай нами дум бинами духтар мо фургаштем кофтем ку амира ки киштай на ишонаш надод даже бале калагавси ҳаром ту фарзандаи куло ва ҳамаша бурди кишти не ки моли мо наи навҷавоно шемоли мо оли мо меброем бо салмон бародар мо ҳамавақт қатъи шумоем иншаалло ки фикр накунен ина як педика и гумша бра лаво тасрихи ки бра ягон ҷо дахо ки паданала саломат бошед. Ташаккури зиёд бародар. Зинда бошед.